Алейкум, набиракҳои хурду калони ман. Ай дар шумо ҷон, ҳама ҷо ин набиракҳои худ. Аку ман намедонам, рӯми ин тараф кунам, вай набира ҳақо вуҷуда мемонам. Охир рӯми он тараф кунам, бо иҷода ҳазрати шаҳ, ҳазрати шаҳ. Синоҷон, номут бузургай. Дар бачаҷон изфар, изфар ҳушту бисёр бигирифт. Муборак боша. Бишин, Синоҷон, бишин. Як қафсак ҳамчун пояндоз барои домодар. Бишин. Бишин. Ба ин сурат бача гули фақат ту қувва бисёр дар кара. Бишин. Шинед. Шоҳ, малика дар ҷои худ шинанд. Ҳамин қафсакҳо барои шумо буд. Пештон баромад, Зафара шинохтем. Ина ине ба актёр чакҳои мега як ҷой. Ана иам набери чакҳои худман як ҷой дар як кино бозӣ кардагием охи. Ана набераҳои асили ма, иёро бибинед, иёро бибинед. Ана хеле сурат бигирам. Хеле назир бача. Ваъдатон наместа ё не? Ҳоли шумо намедонед, чӣ ваъда карда будем. Ва гуфта будем, ки мерем, ягон моми хушрӯ меовем. Ягон ҳам қадар ин набераҳои азиз ман не, ки ё моми худшону момо намекард. Ҳамтине? Худо хоҳад, ана ба сардории Манзарҷон як кинои хуб гирифта будем, ҳама мо якҷоя бозӣ кардем. Бачаи обӣ ба як ба тамошо кунана, вале ҳамаша бисёр бе як қарса боя актёр чакҳои набиракҳои майда кунам. Ин ки Зафаре шинохтеша, ин бечора ки Давронҷон, ин ҳамин Зафаре дидиша, мешиносӣ? Ма қариб нашинохтам. Бечора як нигоҳ куда, ду гӯш монда, як бинӣ хуррому хузун. Бечора чашмаш аз синш бурмуда ҳамаш. Синоҷон, ай бизанша, ина ҳамира ба ҳамин рӯз занаш овардагӣ буда. Ма медонам, мо худши бинодонӣ мезунам, аммо айни ҳамо азоб додагиша намхиде. Диди, рост шо бугу, рост шо бугу, ҳамин зани ҳозират хуба ё ки зани пешинат хуб? Лабай. Мегуфт, зани ҳозират хуба ё ки ҳамун зани пешинат хуб буд? Ҳамон зани пешина. Дурӯғ мегам, бешӯхӣ дурӯғ мегам. Ва чӣ хел бай хуб буд, ки зани пешинат мезадак ту? Овар мезад, дар дури хона мезад. Қарш мезад, то пеши мағаза қишлоқ мебарад. Чӣ хеле вали ба меги мабини овозу шунид. Рост шуд. Хай, ҳами вақташ дор. Ма ягон духтаре ки хуб беитм ба маърифат набуд бигирӣ, ки ҳамиро гирифт? Давраҳои зангирида. Ё ки ягон кас хуш накарда? Давраҳои зангирида чанд духтар аримахши тире мекушт. Ай рӯи ҳамин ту? Арин ҳамин ман чанд духтар хуши тире убийство мекардам. Нафаҳмидум, нафаҳмидум. Чӣ хелакам, чӣ хел, чӣ хелакам? Бо хони чанд таш хостгорӣ рафтем, гуфтан, агар моро ҳамин бачаро битим, мо худро мекушем. Диди, яко Зафарҷон худшо зур мегирифта. Ана нав секретошо фаҳмидозем, фаҳмидозем. Мегӯяд, ки аяк аяк ё ки як ҳамсояи хуб, як ҳамсояи хуб ай 10 та хеши дуру беҳтара кай. Анами мегӯяд, хона нахар, ҳамсоя бихар. Ин гапҳо ҳамаш ҷон доранд. Ами я ҳамсояи дувозак дорум, ҳеҷ хубӣ намероям, айба ягон хубӣ намероям. Инами агар то бӯи дуруни ошхона, ин бӯи дедону нороям, суроғ намекунад. Хотири я авхоти хеле суроғ мекунад, ҳечи ягон агар суроғ намекунад. Ассалому алайкум, ҳамсоян азиз, сози тинҷи худи шумо. Мақсадро бугу, ту бебало хони мо омдагӣ нестӣ, бугу. Ҳамсоя, як хизмат. Чӣ хизмате, галам чақ хон, бугу. Ҳамин хара дар кошина. Чизу? Хар, хар. Чо мекунӣ ту хари маро? Хара. Ами як бора то хона бурдан дар хурайда. Ёй! Мо хар пар надорам, хари мо мурғ рафт нест, тамом шуда, ин қашо мемонда. Пус. Нест, мо хар надорам. Ай бала медонӣ. Чӣ айб? Шарма намедонӣ. Ей, тоба. Э, то балаи гура расида дурӯғ ро мезанӣ, ҳа, мусофир? Ту пои ману чӣ кор дорӣ? Мо хар надорам. Харо мурғ рафт нест, ним қашо мемонда, пуси. Эй, дурӯғгӯиро бе, дурӯғгӯиро бе. Ози ман ҳамин дари оғилаш даромадам, ҳамин даҳани дараш даромадам, хараш дар ҳамон бехи оғил бастагӣ буд. Ҳо? Ту ай куҷо фаҳмидӣ ки вай хар харимай? Ома қатиш чақчақ кардам. Қати хар? Чӣ гуфтӣ? Гуфтам ки ман барои ту омадагиам. Хай, ба вай чӣ гуфт? Вай гуфт ки ҳар ҳар. Дуруст, дуруст. Лекин ба ту ай ҳамгасти хари ма чӣ фаҳмидӣ ба? Гуфта ки майлаш соҳиба пурс, мара багӣ бубар. Ой! Зуфа! Не, интересно, Зуфа, ту бо лавзи хара медонӣ? Фаҳмидаи? Ҳамсоя. Ту лавзи хара медонӣ? Он лавзи хара надонум. Қати қада читариго мезанем. Як духтар тарафи бача мега ки, духтар тарафи бача мега ки охи, ина пеш аймара гирифтан ме як камбутӣ дорум, ман бояд амуро тараф бугум охи. Гуфта, э, чӣ камбутӣ дорӣ? Гуфта, охи, ман ягон намуд хӯрок пухтан наметонам. Гуфта, э, талхама кафонди, ман ягон ҷо кор намекунам ки тада хӯрок пухта биёрам. Додари ака Синоҷон, ин тахти бар муборак шава, як қарсаки туёна бари шоу Америка, як суруд барои бачакҳои зангири духтаракҳои шукрулло шово. Опа! Опа! Хаса, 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 хаса. Дар балои сар мондум, ягона карах мондум. Дар балои сар мондум, ягона карах мондум. Ба мешинасия, дар гулбаи нахмондум. Ба мешинасия, дар гулбаи нахмондум. Одам бутан некаму, духтари ҳамсояра. Одам бутан некаму, духтари ҳамсояра. Муну худум миёрум, ай Москва зояра. Муну худум миёрум, ай Москва зояра, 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 зояра. Умед зоя шуда, гумрак макардум зое. Бошикум дар нохунӣ, духтараки ҳамсоя. Ба олами ҳамсоя, рӯи дунёра гаштум. Розӣ боше, гап занам камтар ай саргузашт. Вақти духтам ёд гирам, ҳатман бояд зан гирам. Ҳар мулке ки бишояд, бояд ки рафтан гирам. Қиссаҳои духтарора бояд омӯхтан гирам. Кадомеш маъқул шуд? Айдори сӯхтан гирам, сӯхтан гирам, сӯхтан, сӯхтан, сӯхтан гирам. Зан бигири ай бобу, магаш меги зануку, дил мекани авулу, дил мети ба тамоку. Зан бигири ай Ереван, рӯшон монанди сева, яхелиш ранги дева, некре кам-кам базева. Даря рафтунана ба сари Марьяна, гуфта дина бурда куш Альберсини Габана. Накардум кенгуру, ай обридум тиру, биришти рӯи замин, Австралияи нозанин. Духтаракош рангбаранг, бачаакош саргаранг. Мақсад ма ки донистан, чандон карда тонистан. Зан бигирӣ ай Африка, дорам маззаи паприка. Қадбаланду борика, рӯшон кам-кам торика. Опа, касе шуморо дасту боло. Опа, опа, Америка, Европа, Азия, Азия. Гаштам уқёнуса, рафтум ҷангал ба ҷангал, расидум ба Португал. Духтаракои уҷа ҳози дуням ба парҷа. Неки меваш бисёрай, кида мева дар корай. Накардум рачкапур, рафтум сӯи Сингапур. Як ба зебакша дидум, рости гап, ки поридум. Оташ гуфтак: «Медонӣ, э бачаи ёвонӣ, оинҷа Сингапурай, бо ёвон арман дурай. Агар самолёт дорӣ ё вертолёт дорӣ, марҳамат, бо дили пур бу баршай Сингапур. Мебарум то ба гура доғҳои Сингапура». Лаки худуми мардум ба ҳаққи нони гандум, лаки худуми мардум ба ҳаққи нони гандум. Қимата кило дидум, ай ҳама боло дидум. Духтарои тоҷикмона мефурӯшум тайлоқмона. Як таша зан мекунум, хонаву дар мекунум, марака сар мекунум, дар туюм тира тира тира. Э, майлаш, ҳамаи шумо азизора хабар мекунам.